Ассалому алейкум мардодар азиз, рӯзи ҳамагитон бахар бошад. Хуб, имрӯз озия телефони нав омад. Амрӯз дар битрам ро арамонемош. Телефони Samsung A05. Samsung A5 не, Samsung A05. Барои чи? Samsung A5 не. Барои ки Samsung A5 соли 2017-18 буромадаги буд. Баён худери Samsung A05 кардаа. Видеоро то охир тамошо кунед ва дар амҷа поли нақшан гапша мезанам. Телефона масалан рақаму барои закаси каналда метавонем муроҷиат кунем ва нархи телефон 464 даҳини мазор рубл будааст. Боз телефона як евро хати шумо гиром мекунем ва активатсия карда мебинем. Телефон худаш коробка жибровалаги дар витрина мондагӣ будааст. Бо тез гап застам, а? Ё сатар гап занам. Хуб, 464 так Вьетнам. Ну ха Вьетнам, Индия ҳамаш ози як хелчага. Барои чи ки ягон чи фарқ намекунад, как обычный пленка дорад. Коғази ва 05 амуҷа ҳаракат сар кард, комплектша коробкаш да фақат кабели холӣ мондана. Барои ки соли гузашта дар 04 блок буд, хубу ганда. Истолаш да мутаассифона блок ҳам даже нест. Как чиха мебинем ду тарафа Type C. Samsung раҳмат худда уже камбағал жана хатам сар карди ранги iPhone. Ина уже клиентот фаҳмидан, значит там бренди калон жаси. Так что хай бардори ки Samsung-га дӯстдоршен, Samsung харен, ҳамиша фаҳмида гирен ки отдельный блок маҷбурем бихарем. Бе блок наметавонем. Агар ки не базарона ки дигар телефонҳо заряд мемонем. Марамат ин телефон хурда брат, раҳмат калон. Хуб, ва дизайни телефонро қилиша биёем. Дизайн телефон ба Samsung A14. Так ай дури нигоҳ кунед, A14 да монанда. Барои чи? Ин A14 агар аҳамият доршан, инҷош хата дошт пластмассакош десен. Айрам ҳамон дамонад дизайнш как-то ҳамон дамонад, лекин глянсивый. Ҳа вораки глянсивый десен. Ва телефон бошад отпечатки палец надорад, тата камера дорад ва камераш дар пеш ҷои зарунакиш Type C, ҷои наушник ва отпечатки палецш нестай телефон. 05 отпечатки палец ҳам дорад. A15 да ҳастай. Ва масалаи разница A15 хати чи хел начоз мебинем. Ини баъди A05, 05S месад ба A15. Ина A15 десен байни A15 05 чи хел майда. Телефонҳои ҳам ози минимум майда 6 ё ки 6.5 мешавад диагонали экранаш. Ҳамин телефонҳои и ва як. Всё. 05 ин оз бардори аз гирон мекунем, як евро шумо да нишон метем. Хуб, ина телефончаҳое ки гирон кардем бардори азиз. Что вақти шуморо эконом кардем, ина нигоҳ кунед. Ина телефонча, экраншам як урхтом аҳамият битен чхелай. Хуб, ина камерашаро гиронтон мекунем, камераша нишон метем. Тага билет гирифтесай. Ес шо билет дар котон шуда, хай мебинед билетро инҷа гирифта мегиред. Ина тага о, тага нишон десем. Ина дидесен, камера чиқа мегирад. Ин камераи пешиш. Ина камераи пеш, ин камераи пеш хуши нишон медад. Ё табе худаш хушрӯ. Оки камера хуши нишон десай. Табе? Худаш хуши я? Немедунам ато хеса. Касое ки отабе камера зен на отабе. Так что ина камера шаден, камераш пеш, камера пеш сеза мегибсела, кафош бошад ба филм хатона ки чилаш мегибсела ва отпечатки палец надорад, я бурга ваем ва нархи телефон 464 даҳини мазур рубл. Да комплектаташ намун камбағали Samsung. Только кабел дорад, дига ҳеч надорад. Это плохо. Даже на чихол дорад, на пленка. А если что агар ай магазин мо харидор кунем рӯзи ҷумъа, чихол чикош падар кард. Лекин чихоли ози наёмадаги айданиё. Телефон недавно омад ва чихоли 04 даже намешавад, барои ки чихоли 04 десе майда. Иншоалло то байнои моҳи марта мешавад чихолш. Заказ кардан гиред, худо хад меёрем чихолш. Барои заказ рақамҳо дар рӯи экран. Саломат бошед, то видеои дигар.